هذا النور شفاء صدور. Ба номи Худованди бахшоянда ва меҳрубон. Дар бораи марде, ки бо зани шавҳардор зино мекунад, Худованд чӣ ҳукм мекунад болои ин мард? Шахсоне, ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, марҳамат, компанияи Акай Солеҳ компанияи боваринок аст. Тӯли солҳои дароз аст, ки хизмат мекунад, ягон жалб шудагӣ нест аз номи компания. Марҳамат, касоне, ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, рақамҳо дар рӯи экрани шумо, занг занед, ба ин бародар муроҷиат кунед. Шуморо соқу саломат ба ҷои лозима бурда меорад. Худованд ба мову шумо хитоб мекунад, ки эй бандаҳое, ки номи мусалмонӣ доред ва мегӯед, ки мо мусалмон ҳастем, битарсед аз он рӯзе, ки гуноҳҳои шумо болоятон бор мешавад ва дар ҷаҳаннам месӯзед. Аз он ҷумла мардҳое ҳастанд, ки аз барои нафси худашон ба занҳои дигар дастдарозӣ мекунанд. Худованд мефармояд: ҳар марде, ки ба зани шавҳардор зино мекунад, вай мард аз имон хориҷ шудааст ва зарраи имон дар вуҷудаш намондааст. Ва дар ҷои дигар Худованд мегӯяд: агар марде ба нияти зино ба назди ягон зани шавҳардор як қадам монаду Худованд ҷони ӯро қафз кунад, вай беимон аз дунё меравад ва дар рӯзи қиёмат ҳамчун насронӣ ва ё яҳудӣ бармехезад. Худованд ин марде, ки бо дигар занҳои шавҳардор зино мекунад ё ба телефон суҳбат мекунад, ё ин ки ба ҳар роҳе ки бошад бо зани шавҳардор рафтор мекунад, рӯзи қиёмат болои ин мард нисфи гуноҳҳои бандагонашро бор мекунад ва ба фариштаҳои дӯзах фармон медиҳад, ки инро кашола карда вориди дӯзах кунед. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам дар ҳадисе мефармояд: шаби меъроҷ вақте ки дӯзахро зиёрат кардам, гурӯҳе аз мардҳоро дидам, ки дар як тарафашон гӯшти тоза ва дар тарафи дигарашон гӯшти ғализи бӯйнок истода буд ва он мардҳо гӯштҳои тозаро монда, он гӯштҳои ғализу бӯйнокро мехӯрданд. Пайғамбар мегӯяд: ин ҳоли мардҳоро дидам, дарҳол аз Ҷабраил алайҳиссалом пурсидам: инҳо киҳо ҳастанд, ки гӯштҳои тозаро намехӯранду гӯштҳои ғализи бӯйнокро мехӯранд? Ҷабраил алайҳиссалом гуфтанд: инҳо касоне ҳастанд, ки дар дунё занҳои ҳалоли худро монда ба занҳои дигар дастдарозӣ ё зино мекарданд. Худованд ин тоифаи мардҳоро ба ин азоби сахт гирифтор кард. Эй бародароне, ки соҳиби ҳамсар ҳастед, ба қадри ҳамсарҳоятон бирасед. Валлоҳи қасам, фардои қиёмат ҳамсарҳоятон масъулият надоранд, шумо масъулият доред ва дар гуноҳи ҳамсарҳоятон шумо ҷавоб медиҳед. Пайғамбари Худо саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: беҳтарин ҷавон ҷавоне аст, ки зан дорад, ва беҳтарин зан ҳамон зане аст, ки шавҳар дорад. Худо кунаду бародарон ва хоҳарони моро дар зиндагиашон сабри ҷамил диҳад ва як зиндагии исломиро барояшон насиб гардонад. Омин. Ва ахиру даъвана ан алҳамду лиллаҳи раббил оламин.